дар доираи як амалиёти оперативӣ кормандони раёсати амнияти дохилии вазорати корҳои дохилӣ ҳадафи ҷинояткоронаи як гурӯҳ нашъаҷалобонро барбод доданд. ҳангоми боздошт 175 килограмм воситаҳои гуногуни нашъадор ва 1501 адад ҳабҳои сахттаъсири экстази аз гумонбарон мусодира гардид. ҳамкоронамон майёри милисия эҳсон абдуллозода аз боздошти нашъаҷалобон гузориш омода кардааст. зарару зиён ва хатари воситаи нашъадор ба саломатии ҷомеа агарчи барои ҳамагон маълум буда, қонунгузории тамоми кишварҳо интиқол ва паҳн фурӯши ғайриқонунии ин маводи заврогинро қотиёна манъ намуда, ҷавобгарии ҷиноятии сангин ва ҳатто дар бархе кишварҳо ҳукми қатл барои ин шакли ҷиноят пешбинӣ шудааст, вале гурӯҳҳои муташаккили нашъаҷалоб ҳанӯз барои ба даст овардани манфиат ба ин шакли ҷиноят даст мезананд. мубориза бо интиқол ва муомилоти ғайриқонунии ин маводи хатарзо яке аз самтҳои асосии фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ба ҳисоб рафта, кормандони вазорати корҳои дохилӣ ба таври шабонарӯзӣ дар ин самт фаъолият мебаранд. дар натиҷаи доир намудани як қатор чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ, кормандони раёсати амнияти дохилии вазорати корҳои дохилӣ як гурӯҳи муташаккили нашъаҷалоби трансмиллӣ дар ҳайати 5 нафарро муайян ва 2 нафар аъзоёни гурӯҳро бо миқдори махсусан калони воситаи нашъадор дастгир намуданд. гурӯҳи муташаккили ҷиноятиро 2 нафар ки дар хориҷи кишвар қарор доранд роҳбарӣ намуда, боздоштгардидагон аъзоёни гурӯҳ деҳқонов Олимҷон Юсуфҷонович соли таваллудаш 1984 ва Ҷуреев Алишер Шавқатович соли таваллудаш 1979 сокинони ноҳияи Бобҷон Ғафурови вилояти Суғд дар дохили ҷумҳурӣ ба интиқоли воситаи нашъадор аз шаҳри Душанбе ба ноҳияи Бобҷон Ғафуров ва сипас ба сарҳади кишварҳои ҳамсоя даст доранд. аъзои дигари гурӯҳ Шукуров Абдукамол Рауфович соли таваллудаш 1978 сокини ноҳияи Бобҷон Ғафуров ки ӯ низ дар интиқоли воситаи нашъадор даст дорад, дар кофтков қарор дорад. ҳангоми боздошт аз ин гурӯҳи нашъаҷалоб 68 килограмм воситаи нашъадори нави ҳашиш, 7 килограмм афён ва 1501 адад ҳабҳои сахттаъсири экстази МДМА ҷамъ ба миқдори 80 килограмм воситаи нашъадор дарёфт ва мусодира карда шуд. мо ҳамаи маводи мухаддираро ва роҳбари ҳамуно мегирифтем, ҳамуно чизе мегуфтан, ҳамун корро мекардем. ай фаровон бурдем, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва пинҳонгоҳи махсус дар хонаи ин одам ҷо карда будем, ҳамҷо ба ҷо кардем. як миқдорша мегуфт ки гир ҳам мошин дамон боло да бурор, боқимондашамон гап мезанем мегуфт, мо ҳам мошина мегирифтем, мезадем, мебуровардем боло, мегирифтам, мебурдам. дар умум як бор 63 килограмм, дуюм дов 82 килограмм воситаи нашъадор ҳашиш мебурдаги будем. алишер Қатӣ Камол омад дар хона гуфт ки амин нашаҳоро дар хона дуруст кунӣ. ман баъд розӣ шудам, хай хона як таъйин кардем, ҳаминҷо ҳамаша пинҳон кардем. гурӯҳи ҷиноятӣ дар манзили истиқоматии Деҳқонов Олимҷон воқеъ дар ноҳияи Бобҷон Ғафуров махфигоҳ ташкил намуда, воситаи нашъадорро дар он ҷо пинҳон мекарданд ва сипас ба фурӯш мебароварданд. аъзоёни гурӯҳ воситаи нашъадорро бо супориши роҳбарони гурӯҳ аз назди бозори фаровони шаҳри Душанбе аз воситаи нақлиёти боркаш дастрас намуда ба ноҳияи Бобҷон Ғафуров интиқол медоданд. аз нишондоди боздоштгардидагон бармеояд ки ин бори аввал нест ки гумонбаршудагон ба интиқоли воситаи нашъадор даст задаанд. вобаста ба ҳолати мазкур бо дастрасии моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. барои дастгир намудани аъзоёни гурӯҳи ҷиноятӣ корҳои ҷустуҷӯӣ ба роҳ монда шудааст.